салом дӯстон, сарпарасти шабакаи мо ширкати дорувори даво мебошад. Ширкати даво ба шумо дороҳои босифати баланд аз давлатҳои арабӣ ва Туркия пешниҳод месозад. Миноксидил барои баровардани риш ва мӯи сар мебошад. Самюнван бошад барои иштиҳо омадан ва барои вазн гирифтан мебошад. Эпимедиум неопаста барои зиёд кардани қувваи мардинагӣ ва дигар дороҳои гиёҳӣ шумо метавонед аз ширкати дорувории даво дарёфт созед. Дастафка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия карда мешавад. Рақамҳо дар рӯи экран. Суроғаи ширкати даво дар шаҳри Москва, кӯчаи Складочная, дом 1, строения 18, падези 8 ва ошёнаи 4 бо ширкати дорувории даво бошед. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорумон Сафаров. Мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи нарху навои билетҳо аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия, яъне ки махсусан аз шаҳри Хуҷанд. Чихеле ки дар комментарияҳо саволҳо пешниҳод мегардонданд, оё аз Хуҷанд мо бе ягон монеагӣ рафта метавонем ё ин ки не. Дар ҳолате ки ширкат чиптаҳоша ба фурӯш бировардагӣ ҳастад, яъне иҷозатнома гирифтагӣ ҳастанд, албатта ки шумо метавонед рафта, чихеле ки дар видеои пештара мо қайд кардагӣ будем. ҳозир мо дар инҷа як нусхаро мехонем ба шумо ва баъдан боз мавзӯи худмона суҳбата идома медиҳем ки нархи билет чӣ қадар дар бар мегирад. оиди нарху навои билетҳо қимат буданаш. баъде ки дар шабакаҳои интернетӣ видеоҳо бисёр нашр шуд дар назди авиакассаи Somon Air ва дар Ютер ки нархи чиптаҳоро 8000, 10000 то 12000 ба фурӯш бировардагӣ ҳастанд. баъди ҳамин видеоҳое ки дар интернет паҳн шуданд, Икром Субҳонзода, намояндаи ширкати Somon Air ва Ютера барои гарон фурӯхтани чипта ба ҷаласаи изтирорӣ даъват ва онҳоро вазифадор кард ки ин вазъ ислоҳ кунанд. дар ҷаласае ки як ҳафта пеш баргузор гардидагӣ буд, Икром Субҳонзода директори агентии авиатсияи граждании ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад ва огоҳшон кард ки нархи чиптара қимат нафурӯшанд, чихеле ки муқаррар кардагӣ ҳастанд ҳамон қадар ба фурӯш бигузоранд. нархи билет мутобиқи қарори ҳамин директори авиатсияи граждании ҷумҳурии Тоҷикистон бояд аз ширкати Somon Air ва Ютер аз $250 то $350 бошад. вале мутаассифона ин чиз риоя шидагӣ нестай ва боз гуфтагӣ ҳастанд ки аз Федератсияи Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон омадан $150 то $200 бояд нархи билет бошад. вале хушбахтона аз Россия ба Тоҷикистон омадан ин чиз ба назар мерасад. нархи билет арзон ай бо тавассути рейсҳои доимӣ. агар шахсиятҳое ки меоянд аз Россия, нархи билет ба сумаи тоҷикӣ 1800 сомона дар бар мегирад. ва пас аз ҳамин ҷаласашон даъватшон карду огоҳшон кард ки мақсад чиптаҳоро фурӯш қимат нафурӯшанд, арзон бикунанд, хеле нархеро ки муқаррар кардагӣ ҳастанд. баъд аз ин ширкати ҳавопаймоӣ Уральский авиалиния парвозҳои худша аз шаҳри Хуҷанд шурӯъ кард ва акнун мегзарем оиди нархи навои Уральский авиалиния ки чанд сомона дар бар мегирад нархи билетҳош. чанд кассаҳои билетфурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд нархи чиптаҳои худшона муқаррар кардагӣ ҳастанд аз 12 то 15000 сомонира, яъне ки сокинони шаҳри Хуҷанд муроҷиат кардагианд барои дастрас намудани чипта ва дар кассаҳо гуфтагӣ ҳастанд ба ҳамун сокино ки чипта 12000 сомона дар бар мегира ё ки 15000 сомона дар бар мегира. ва боз як сокини шаҳри Хуҷанд муроҷиат кардагие ки бояд рӯзи 20 ба Федератсияи Россия сафар кунад. дар ҳамин нусха омадагӣ аст ки билет ба рӯзи 20 апрел барои самти Хуҷанд Красноярск 12321 сомонира дар бар мегирад ки хела пули калон мебошад барои ҳар яки мову шуморо. ва боз инчунин қайд намуданд билет барои санаи 19 апрел. айни ҳол мо барои 20 гуфтем, барои 19 апрел аз Хуҷанд ба Москва нархи чипта 15090 сомонира дар бар мегирад. ирам як сокини дигар қайд кардагия дар ҳолати муроҷиат кардан ба авиакассаи фурудгоҳи Хуҷанд. ва инчунин сокинон қайд кардагӣ ҳастанд дар суҳбатҳо
ки кормандои кассаҳои билетфурӯшӣ сабаби баландшавии нархҳоро ба шаҳрвандон шарҳ намедиҳанд ки барои чӣ сабаб бошад ки қадар қимат мебошад. Бародарони азиз, ибуд як камтарак маълумот оиди нарху навои чиптаҳо аз шаҳри Хуҷанд ба Федератсияи Россия, махсусан ба шаҳри Москва, Красноярск, ки шурӯъ мешавад аз 12 000 сомон то 15 000 сомона дар бар мегирад. Акнун шурӯъ мекунем хондани комментарияҳоро. гӯш кунем то ба саволҳои худтон ҷавоб бигирем. Абдулло Қаҳоров нависаи дар инҷа оиди чизе ки фарзандаш таги почаш рост мебошад ва ғайрии беморӣ доштаи фарзандаш, вале дар дохили военкомат маънш мекардияну ҳуҷҷати тасдиқкунанда барои бемориш намедодиянд. Шава савол додае ки ба куҷо муроҷиат кунад то ки ягон ҳуҷҷат қабул кунад барои тасдиқ кардани бемории фарзандаш. Бародари азиз, дар ҳолате ки шумо аз военкомат наметавонед дастрас карда, метавонед ки ба ягон мақомотҳои болои арзу доди худтон равона кунед. яъне дар инҷа ҳастаи военни прокуратура. шумо метавонед ба ҳамон ҷо муроҷиат кунед. Абдулло нависай: салом ака, ман 94-ум 5 апрел, мара ҳозир бирам аблава меқапа пешакӣ раҳмат. 94 5 апрел чанд сола мешавад? 27. агар ки 28 шида бошӣ бародар, озод ҳастӣ, лекин нав агар 27 сола шидагӣ бошӣ, албатта ки мебарам ба хизмати ҳарбӣ. дар ҳоле ки 28 сола мешай, баъдан озод мешай аз даъват кардан ба хизмат. Мира нависай: ассалому алайкум ака, ҳамияи Тоҷикистон билетҳои чартерида бе основания фурӯхта истиянд, метавонем гирифта, проблема намешавад ё ин ки мегардонанд ай Россия? ба чени фаҳмидаи мо дар чандин барномаҳомон гуфтем ки касое аз Хуҷанд ба Россия рафтан бе основания ба тариқи ҳамин рейсҳои чартери дар комментарияҳо бинависем. Гуфтем ки ғамтон надодан ё ки ба мо дар тамос бошен. зиёда аз 30 нафар ё ки 40 нафар дар комментарияҳо нависондан ва 1-2 нафари дига дар инстаграмам нависондан ки дар ҳолати ба ҳамин рейсҳои чартери аз Хуҷанд ба Россия рафтанашон ягон мушкилӣ дучор нашидаи ба овора ва озод гузашта рафтиянд. ва боз як бори дигар хотиррасон мекунем ки ҳар касе бо рафта бошад бе основания ба рейсҳои чартери аз Хуҷанд ё ки аз Кӯлоб дар комментарияҳо қайд кунед, нависонед то дигаронам бихонанд. Кули Сарез навистай: билетҳои Тоҷикистону Россия чанд сум аст? Билетҳои Тоҷикистону Россия мо дар аввали видео гуфтем ки аз Хуҷанд ай 12 000 сар мешавад ва аз шаҳри Душанбе боша ширкати Somon Air аз 7 000 8 000 сар мешавад нархи билет. Ганҷина Каримова навистай: ака, Тоҷикистон маҳкам нашидай? Не, хушбахтона парвозҳо бо Тоҷикистон маҳкам шидагӣ нестай. як чиза ман ҳозир ба шумо мефаҳмонам. ҳамин номи видеое ки ҳозир ман комментарияҳоро хондастам ва ҳамун видео, номи ҳамун видеои хеле нависондагие ки ҳозир ман номи видеоро мехонам ба шумо. Россия парвозҳоша маҳкам мекунад бо ва 3 нуқта мондагӣ дар давомаш. ин маънои уро надорад ки Россия парвозҳоша ба Тоҷикистон маҳкам мекунад. шуморо боис меояд ки бидроен видеоро тамошо кунед ва бифаҳмед ки бо куҷо маҳкам мекунад. чунки ман дар видео гуфтагӣ ҳастам, Россия бо Турсия ва Танзания парвозҳои худша то 15 июна баста мекунад. яъне ки дига мумкин нест аз Россия ба Турсия рафтан ё аз Турсия ба Россия омадан. ана ҳамихе шумо бидроен тамошо кунед, баъдан мақсади ном мондани видеоҳоро мефаҳмед. агар хеле номи ҳамин видеоро мехониву сразу видеоро тамошо накарда медрои ҳақорат мекунӣ ё ки фикр ақидаи ҷазӣ рихта дар ҳамҷа баён мекунӣ, ба ҳамин хотир як бор тамошо кунед видеоро. ҳар чизеро мо қайд кардагӣ ҳастем, берун аз ҳамун номи мавзӯъро намемонем. Давлат Шарипов нависай: салом ака, дар бораи Уральскии авиалинии видео бикун илтимос. дар ҳамин бора махсусан алоҳида видео кардагӣ ҳастам 1-2 рӯз пеш. бидро тамошо кун бародар, ҳамаша дар уҷа фаҳмондагӣ ҳастам. Ҳоҷиев нависай: ташаккури зиёд бародари азиз барои суханҳои хуб. хоҳиш мекунам ки бигӯяд ба чанд шаҳри Россия парвозҳо кушода шуданд. аз Душанбе танҳо ба Москва рейс мешавад. рейсҳои доимӣ барқароршудагӣ аз Москва ба Душанбе ва аз Душанбе ба Москва мебошад. ва рейсҳои чартериро агар ба назар бигирем, аз Хуҷанд қариб ки ба 6-7 шаҳри Федератсияи Россия парвозҳошона ба анҷом
расонида истоданд. бародарони азиз, видеомона ҷамъбаст мекунем. ягон саволи дига дошта бошен метавонед дар инстаграм саволотона равон кунен ва дар канали юрист тиҷей обуна шидана фаромӯш намекунед. худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.